Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз рӯзи чоршанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ном Ҷиликул, лави дарё, чоршанбозори Гаравтӣ. Наворо сар кардем аз гови гусаладори сафед. Гусалаш мода, нархи навош 22000 сомонӣ. Саҳару бега 7 литр шир доштааст. Гусалаш 22000 сомонӣ бозорда 17000 сомонӣ бозор карда истай бародаро. ҳозирашда додагӣ нест. 17000 сомонӣ. Мана марҳамат. Бародаро наворда яктаи лайка монда то охир тамошо кунед. Иншоалло ҳамаи намуди молора мегирем. Иди қурбон наздикал, моли майда беҳад бисёр даромадагӣ ҳаракат мекунем. Моли майдарам сиёмка кунем бисёртар. Така, қушхор, гӯсфандои фарбе иншоалло ҳаракат мекунем мегирем. Аз шумо фақат яктаи лайку дар комментарий ҳатман ягон чи нависем ва навора пурра то охир тамошо кунед. Базаҷура барои қурбонӣ гирифтам. 2600 сомон да хайдам мекишам немё мехрена. 2600 сомон харидаасон қурбонида. Серка. Серка мешава киштанда? Одамои чӣ меян мезананд сиркара. Гап нест. Ардоро якта гови гусаладори ёш қатӣ буқачаш. Нархаш 18000 сомонӣ. Ира саҳар ҷӯшида овардем мега бародаро. Мана чучор. 18000 сомонӣ муомила. Анаи гусалачаш. Гусалачаш буқачаи бақуввати зура. 18000 сомонӣ. Оча гови ёшай неки. Зур боша дуюмзой, дагани якумзой. Бародаро бозорда 15000 сомонӣ карда истай. Одаме ки фруктага игоа ширша нағз гуфтааст. Ҳами 5-6 литр бития нормалне. Ҳами года 5-6 литр бития. Гови ёшай бозорда 15000 сомонӣ ҳозир харидоро карда истанд. Додагӣ нест неки бародаро. Бародаро гови гусаладори шведӣ. Шведӣ неки арзон. 18000 сомонӣ мега. Шведи тоза нестай. Шведи тоза нест. Чалишай 18000 сомон нархаш муомила дора. 16000 сомонӣ бозор карда истай. Шириш 2-3 литр будааст. Шириш бисёр не. 2-3 литр 16000 сомон бозор карда истай. Гусалашам ҳаст. Наи гусалачашам хушрӯак айнеки. Сафедак. Мана. Мода будааст гусалаш. Гусалаш мода 16000 сомонӣ бозор карда истай. Додагӣ нест ҳозирашда. Марҳамат. Бародаро гови буғузи бақват, карпати тоза меондароз беҳад гови бузбалаи бақватай. 8 моҳ буғуз будааст. Буғузи наздик 3000 сомонӣ мега муомила дора. 35000. 35000 сомонӣ муомила. Гов ҳам ёшай, ҳам гови калони қадбаланд. Бозорда 30000 сомонӣ бозор карда истай мега соҳибаш. Мана бинед сина кадом омодагиай. Буғузи наздики 8 моҳа. Ҳам гови ёшай. Зур боша ҳами сеимша ё ин ки дуюмш. Бародаро ина буқача даромадааст. Якта буқачаи базебак. Чанд моҳай? 4 моҳа. Вале очиша мемакидааст. Хоб 7500 нархаш муомила дора. Бозор 100 сумшкам 7000 то 6500. 6500 то 6900 сомона бозор карда истай. Гусалачаи шӯрак, нар буқача.
Mana bu dutta buqachai diga 2 solacha. Har dush dar yakjoyagi 12000 somoni muomila dora. Har dush ham buqacha. Bozorda 10000 somoni karda esa 5000 somoni. Salachoy taqriban umid 2-3 moha. Marhamat. Ina narxi buqacha 8500 somoni muomila dora. 7.5 kardesa, ha? 7.5 har dusha dar yakjoyagi 15000 somoni, yakta surxafu, yakta ala. O pulgirish 8000 bitta guftan nadastki. So'yibish. 7.5 kardesa barodar. Cho. Ya bozor budurayin shuma. Chigab mesha. Marhamat barodar. Narxи буқачаҳои майда. Савдо шуда буқачаи Алла 8150 сомонӣ. Миён дар рӯзу яке харобтар. Буқачаи Алла. Зардшам савдо шудаги ё? Чанд шудакай? Хабар 76. 7000. Ҳо. 7600 сомонӣ савдо шуда. Мана сумшай соб дора. Не, даст дома тамом. Худ намиёй. Мана. Бародаро нархи буқаҳои средни 10000 сомонӣ муомила. 8.5 кадана? 89. 8900 сомонӣ бозор кардааст бародаро. Тай 1 сола мегаоли 1 сола нашудааст. Буқаи ами чиста ами хонагӣ. Мегирен тарбият мекунем, фарбе кунем иншаллоҳ. Свонош соза калон хушру фақат ами тарбият дар кор 89 бозор карда надодааст бародаро. ҳозир ашта. Нархи ғуноҷинҳо барои қурбонӣ 8500 сомонӣ бозор кардааст. ҳамин ғуноҷина. Ғуноҷини сия неки харобтар аст. Хеле фарбе тайёр нест. Марҳамат. Буқа барои бастан 11500 сомонӣ боз ҳам муомила дорад. Буқаи я подписчики мо бародар мешавад. 10500 сомонӣ бозор кардааст бародаро, ҳозирашта додагӣ нест. 10500 сомон да. Бародаро нархи буқаи карпати калон барои бастан ё ин ки барои наслгирӣ ҳам зотгирӣ яъне нархаш 23000 сомонӣ муомила дорад. 21000 сомонӣ бозор кардааст мега. 21 дан надодааст ҳозирашта. яке пародаш шуруай. Ай 2 сола гузаштаги мега аниқ яке 3 сола нашидааст мега. Байни 2 сола ва 3 сола. Ки 2 сола боша пахниш ҳам созай мана. 21000 сомонӣ бозор кардааст, додагӣ нест. Марҳамат. Не пародака. Явлес. Подписчико. Чанд кадест ира? Озмиё. Тамом. Дора ина яктай дига буқаи карпати демонаш. Беҳад базе пародаш 27000 сомонӣ муомила дорад. Бозор 23800 кардааст мега. 23800 сомонӣ. ҳозирашта надодааст. Беҳад паҳна. Очоқ ғавз. Ана ина паҳмуша тамошо кунем. моло кам-кам арзон шидагиай бародаро. Кам-кам арзон шидагиай. Нолтар боше метавонем ки ҳозир гирем. 23800 надодааст. ҳозирашта 1 солаву 3 моҳа будааст. 1 солаву 3 моҳа ҳолаташ беҳад хуб. Беҳад моли базеб. Марҳамат. Soy mol mega ki 27. 27 ҳардаш, а? Anjin bolod metya. 27 ҳардаш. Yo 24 kadesam mega 25 buju megiri. Тамом. 24000 сомонӣ харидор ҳардуша дар якҷояге кардааст.
фурӯшанда бошад 25000 чуа биё чиқар ҷиян خب 24000 сомони харидор кардест ҳами ду бухара фурӯшанда боша ай 25 камтар боло бугзар гуфтест ҳозираш то додагӣ нест марҳамат не иҷа яктаи дига карпача аст беҳад моли тоза бародараш баъзебе усуд ромадагиай неки дидан мумкин аст ки ин моли соза ира 19000 сомони бозор кардестай бародаро ям почор шаяд бине чхел ин молои ҳамиҷа будааст карпатои ҳамиҷа қирғизистон нест ин синсолаш чанд хайнай як сола нашидааст бародаро кай як сола 19000 сомони бозор кардестай бародаро бародаро нархи моли майда шухор савдо шидагиай 3600 сомони мана 3600 моли майда беҳад бисёр даромадагиай бародаро ҳар бозор хел намебози қишқороро нархоша мепурсем ба аброра плас ҳамаша видеода мегирем моли майда беҳад бисёр айнрӯз бародаро нархи барраҳо мана барои 6 моҳа 7 моҳа 2200 сомониай боз ҳам муомила дорад хоб 1900 2000 фурӯхтестем меган яктунимта майда 6800 ҳам додагиай мана ҳамаш қушхор 6 моҳа 7 моҳа қушхорчо ина марҳамат иҷа бузголуам будааст тамом хоб бародаро нархи такачора бисёр кас мепурсанд хоб 1300 будааст муомила дора бародаро 1300 муомила дора такачои ҳами 6 моҳа 7 моҳа 8 моҳа хоб фурӯхтест мега ай 1150 сомон то 1200 сомон рафтест мегиранд шумо чанд моҳан ино 7 моҳа гуфтем ки на ин ду қушқорам савдо шудагиа 4500 муомила бозор чанд кард бозор 39 кард чанд сола ино 2 сола шишак 2 сола бародаро ина нархи қушқорои оптум моли майда ҳамирӯз бисёр даромадагиай 3500 сар мешавад то 3800 сомона бале мегирем ша хоб бародаро қушқорои шишак яъне таи 2 сола ай 2 сола гузаштагӣ 2 сола онам хеле бисёри шишакай анай савлуқуш савдо шудагиай 2600 мана мода 500 2500 ишчай савлуқай мода байни нода савлуқушам ҳаст якта диқа бародаро не парда қушқор бисёртарай не байни нода якта диқа савлуқҳо будааст хоб исина зардбо қушқор марҳамат хоб нархи аниқша гап занем бародаро ай нархи гуфтагиш ина мисол 3500 сомара 3200 3300 ё ин ки 3250 метия хулас аз нархи гуфтагиш моли майда 250 300 сом агар зури зур савдо шавад 350 400 сомон аз нархи гуфтагиш кам гирифта метонем савдошид якта қушқори хеле бақуввати корпусошам вазеб 3750 сомонӣ 3750